Ин бор сабқатҳои ҷашни ғизоро дар вилояти Суғд президент Эмомалӣ Раҳмон доварӣ кард. Ин ҷашн бори чаҳорум аст баргузор мешавад ва дар он оши палав ва харбузахӯри беҳтаринро муайян карданд. Шарти ҳарду озмун ин аст, ки ҳар ки табақи пешашро тезтар холӣ кунад, ҳамон баргузида мешавад. Ин бор иҷрои шартҳоро Эмомалӣ Раҳмон назорат мекард. Дар озмуни хӯрдани харбуза ғолиб маълум шуда бошад ҳам, ҳама иштирокчиён 1000 сомонӣ ҷоиза гирифтанд. Дуру набар, дуру набар, шикама дуру набар, саҳар бабгирими чи хӯрдагӣ не. Дар озмуни ош вазъ дигар хел буд. Ин шарофат аз шумост. Президенти Тоҷикистон ба сабқаткунандагон таъкид кард, фикри меъдаашонро кунанд. Ҷашни ғизо бори чаҳорум аст, ки дар вилояти Суғд баргузор мешавад. Ин бор саҳни қасри Арбоб низ аз нозу неъмат пур буд. Ва эҳсоси бузурги шодӣ дорам барои он ки 27 сол муқаддам инҷо оши оштӣ дода буданд ва дастҳо сӯи дастҳо рафтанд, оғӯшҳо пуропури оғӯшҳо шуданд ва Тоҷикистони мо шаҳодатномаи нави милод гирифт. Бори аввал буд, ки рӯзноманигорони Ӯзбекистон дар ин ҷашн ҳузур доштанд ва раиси ҷумҳури Тоҷикистон ҳангоми гузаштан аз пеши онҳо махсус онҳоро хайрамақдам гуфт. Таомҳои мо бо якдигар монанд аст, расму оинҳои мо бо якдигар хеле тавъам ҳастанд, монанд ҳастанд. Аз ин чиҳо мардумо бояд истиқбол кунанд, ёд гиранд. Ҳадаф ҳамин. Сафари Эмомалӣ Раҳмон ба вилояти Суғд 4 рӯз аст давом дорад. Маъмулан ин сафарҳо баргузории тантанаҳои зиёдро ҳамроҳ доранд.